сокини биступанҷсолаи шаҳри душанбе ронандаи такси шамсиддин зайдуллоев моҳи апрели соли дуҳазору понздаҳ бо гумони қочоқи маводи нашаовар боздошт шуд ва баъди чанд рӯз дар тавқифгоҳи агентии назорати маводи нашаовар аз дунё гузашт пайвандони ҷавон мегӯянд ки марги ӯ дар натиҷаи латукуб ва шиканҷа фаро расидааст ба гуфтаи модари қурбонии шиканҷа тоҷинисо каримова писари ӯ шамсиддин ба интиқоли инфиродӣ мусофирон машғул буд ҳаштуми апрели соли дуҳазору понздаҳ тахминан соати аждҳ вақте ки ҷавон даркор буд ба наздаш се нафари ношинос бо либоси мулкӣ омаданд баъдан ӯ номи онҳоро дониста гирифт зафар умед ва фирдавс бо ӯ ба мошин нишастанд ва бидуни муаррифии худ ба дастонаш завлона заданд вале мардум ҷамъ шуд ва он се нафар зери фишори ҷомеа латукуби шамсиддинро қатъ карданд ва завлонаро аз дастонаш кушодаанд баъд падару модари шамсиддин расида омаданд ва ҳамроҳ бо ҳамсояҳо ӯро ба хона бурданд ҳамон бегои ҳаштуми апрел тахминан соати бист ба хонаи зайдуллоевҳо кормандони агентӣ бо се муршини сабукрав омаданд ин навбат онҳо худро муаррифӣ карданд ва аз шамсиддин талаб карданд ки то ҳамроҳашон равад дар ниҳоят ӯро ба агентӣ бурданд рӯзи дигар нуҳуми апрел модари шамсиддин дар бинои агентӣ бо писараш мулоқот дошт вақте ман сари писарамро сила кардам ӯ ногаҳон гуфт ки азпош ҷарроҳат дорад ва он дард мекунад ман оҳиста пурсидам ки магар ин ҷо ӯро латукуб карданд дар ҷавоб бо нишони тасдик сарҷумбунд ман гаштаву баргашта ба писарам такрор мекардам агар дар коре гуноҳгор бошӣ қоил шав дар калоне ислоҳотӣ будан беҳтар аз он аст ки ин ҷо латукуб шавӣ вай посух дод модарам من روننده اودیم کجای میزوج گوید به همونجا میبرمش من در یگون کور گناگور نیستم اما باتر مو فهمیدیم که چند روز قبل از این یکی از میزوجان در موشنش نشسته شرطنامه مواد نش داشته است ولی برای چی پسر من جانش رو قربان کرد می افزاید تو جنس و کریم و نزدیکون شمس دین چند روز دیگر او را دیدن نتوانستند سهر بروقت سیزم اپریل تخمینا ساعت волидон ба бинои агентӣ рафтанд то ба писарашон хӯрокворӣ расонанд аммо дар ҳамин вақт ба падари шамсиддин ҷиянаш занг зада хабар дод ки ӯ даргузаштааст волидон ҷасади шамсиддинро дар сардхонаи вазорати корҳои дохила пайдо карданд ва ҷасади писарашонро шинохтанд ба гуфтаи онҳо бадани ӯ пур аз доғ ва хун буд бо пойфишории модар аз назаргузаронии ҷасад сурат гирифт инчунин модар шарҳ дод ки писари ӯ дар ҳаёташ бемории ҷиддие надошт ва маводи нашовар истифода намекард ӯ боварӣ дорад ки писараш дар натиҷаи муносибатҳои берамонаи кормандони агентии зидди маводи мухаддир фавтидааст ба гуфтаи адвокат саймумин кабиров ташхиси суудии тиббӣ муайян намудааст ки зайдуллоев бар асари пневманияи ду тарафа ба ҳалокат расидааст аммо волидони шамсиддин ба ин хулоса розӣ нашуданд талаб карданд ки ташхиси судии тиббии комиссионӣ гузаронида шавад ба гуфтаи наздикон ва ҳамкорон ӯ аз вазъи саломатияш шикоят надошт гузашта аз ин дар ӯ ягон нишонаи пнивмания дида намешуд қайд мекунад адвокат бар замми ин чанд соат пеш аз вафоташ табибони ёрии таҷилӣ ки ӯро кормандони агентӣ ба он ҷо бурда буданд ягон хел нишонаи пнивманияро муайян накарданд ҳангоми ба агентӣ бурда низ зайдуллоев аз ҷониби табибони қисми тиббии агентӣ муоина шуда ва солим будани ӯро зикр намуданд чордауи майи соли дуазору пондаҳ аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурӣ ташхиси судии тиббии комиссионӣ таъин карда шуд бисту ҳафтуи май бо ҳузури ман эксгуматсияи ҷасади зайдуллоев шамсиддин гузаронида шуд мувофиқи хулосаи ташхиси суудии тиббии комиссионӣ марги зайдуллоев метавонист аз зарари вазнини ҷисмонӣ фаро расад дар ӯ панҷ қабурғаи шикаста аз тарафи чапи қафаси сина ва ҷароҳати пӯшидаи косахонаи сар аз қисми пушт муайян карда шуд ин аз расонидани зарари вазнини ҷисмонӣ дар тавқифгоҳи муваққатии агентӣ аз ҷониби кормандони ниҳоди мазкур шаҳодат медиҳад зеро ҳангоми интиқол ба тавқифгоҳ зайдуллоев аз муоина гузашта сиҳат баромад ва аз чизе шикоят надошт гуфт кабиров вале агентӣ даст доштани кормандони худро дар марги боздоштшуда зайдуллоев рад мекунад дар посухи расмии ин ниҳод гуфта мешавад ки зайдуллоев чанд сол боз маводи мухаддир истеъмол мекард ва аз ломка ҷон додааст ба дархости адвокати волидайни ҷавони марҳум аз маркази клиникии наркологии ҷумҳуриявӣ ба номи ғуломов аз чоруи май ҷавоб омадааст ки шамсиддин зайдуллоев дар қайди диспансори наркологӣ нуи апрели соли дуазорупнда гузошта шудааст яъне дар асл ӯ ба қайди муассисаи мазкур рӯзи дуюми баъди боздошташ аз ҷониби кормандони агентӣ гузошта шудааст аз ин бармеояд ки ӯ пештар дар қайди маркази клиникии наркологии ҷумҳуриявӣ набуд мегӯяд адвокат прокуратураи генералӣ нисбат ба қазияи марги шамсиддин заидуллоев тибқи талаботи қисми се моддаи сад чил се кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз кард аммо бисту сеюи декабри соли дуауда муфаттиши прокуратураи генералӣ ба далели гӯё мавҷуд набудани нишонаи ҷиноят ин парвандаро қатъ кард талошҳо барои ба ҷавобгарӣ кашонидани гунаҳгорони марги шамсиддин зайдуллоев то ҳол натиҷа надоданд писари маро акнун баргардонида намешавад вале мехоҳам як чизро гӯям фарзандони мо касе ки набошанд дуст ғоратгар мутод барои модарашон онҳо ҳамеша кӯдакони дӯстдоштанӣ боқӣ мемонанд ягон кас ҳуқуқ надорад онҳоро латукуб кунад барои ҷинояте ки инсон содир мекунад қонун ҷазоб пешбинӣ кардааст ва бо ислоҳи гуноҳи худ ӯ ба назди ҷомеа ва ба назди оилаю фарзандонаш бармегардад мегӯяд модари шамсиддин